салом бинандагони хабартиҷӣ. Тантанаҳои идонаи наврӯзии байналмилалӣ соли равон дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд баргузор мегардад. наврӯзи байналмилалӣ соли 2020 дар шаҳри Хуҷанд таҷлил мешавад ва хабар доданд аз вилояти Суғд раис. Ҳамчунин, бино ба иттилои манбаъ, бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани тантанаҳои наврӯзӣ, ҳайати кумитаи тадорукот ва нақшаи чорабиниҳо тасдиқ гардида, шуъбаву раёсатҳои дахлдор барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани Наврӯз вазифадор гардиданд. Тибқи нақшаи тахсисшуда бахшида ба Иди Наврӯз, ташкилу баргузории як қатор чорабиниҳо, аз ҷумла гузарондани ҳашараҳои оммавии вилоятӣ, аксияҳои тозагии маҳал, тозагии соҳил, мусобиқаҳои миллӣ, пойга бузкашӣ, мусобиқаҳои варзишии суннатӣ, аёдати шахсони барҷомонда, ятимону маъюбон дар назар дошта шудааст. Ҳамчунин, дар сотонаи Наврӯз дар ҳудуди вилоят фестивали сайри гули лола, маҳфили ва фасли Наврӯз ба ин давраи фирӯз омад. Озмунҳои бонуи наврӯзӣ, маликаи баҳор, арӯси наврӯзӣ, ҳафт ва нақшаҳои беҳтарин Наврӯз, ҷашни ниёгон ва ғайраҳо баргузор хоҳад гардид. Наврӯз кӯҳнатарин иди мардуми эронитаборон, аз ҷумла тоҷикистониён аст ва ҳазорсолаҳост, ки ба мақдами сабзи худ кӯҳнаҳоро нав мекунад ва ба дили миллионҳо нафар рӯҳи тоза мебахшад. Наврӯз иди эҳёии табиат буда, ҳамчун ҷашни соли нав низ шинохта мешавад. Наврӯзро баробари мардуми Эрону Тоҷикистону Афғонистон, ҳамчунин қавму миллатҳои зиёде таҷлил ва арзгузорӣ мекунанд. Ин буд видеои имрӯзаи мо. Дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи Наврӯз? Хеле хушбахтӣ аст, хеле шодиву хурсандӣ аст, ки тоҷикистони мо бисёр баланд рафта истодааст. Ҳозир шумо ҳатман дар комментария нависед, Иди Наврӯз хеле хуб мешудааст, дар Хуҷанд мешудааст ва мо хеле хурсанд ҳастем. Ва шумо чӣ?